Ассалому алайкум дӯстони азиз, шитобед, фурсатро аз даст надиҳед. Бахшида ба рӯзи модарон аз 1 март то 8 март дар маркази савдои Мастерок воқеъ дар маркази шаҳр ва маҳаллаи Зарафшон ҷойгир аст, тахфиф рафта истодааст. Скидка то 20% дар посудаҳо ҳамаи чизҳошон, дар абагривателҳо 50%. Суроға маркази шаҳр Бела Питса, ориентирш Бела Питса ва салони Гугуш, наздики ҳамин салони Гугуш, пушти доми Шабнами Сурайё, аниқтарш пушти доми Шабнами Сурайё мешава. баъди Сомонӣ, ҳайкали Сомонӣ камтар поён мефурӯем духтаро. Ина маҳози хуш рӯйҷада оҳиста мефаҳмонам барои адрес духтаро. Ина маркази шаҳр пеши ҳайкали Сомонӣ. Баъд камтар поён меравем. Ана ми доме ки дидестен пеши салони Гугуш мешава. Мобайн ҳамхе аркаҳай раҳай Мастерок калон карда навистагиай. Шумо ҳами як диданда аллакай мефаҳмед. Ин Мастерока нав кушодагиян, чанд моҳ шуд. Якум дар маҳаллаи Зарафшон кушодан, дуюм ҳамиҷара. Абзор аз 2 мағоза мешава, аз ҳардуш абзор меша имрӯз. Ина маркази савдои Мастерок. Ина михел медароен, осона ёфтанаш, плакатош задагиай, ҳатто бо стрелка нишон додагиай меёбен. Чизое мехоста ки тона дархост кунед. Духтаро номерошона мемонам, номерои телефоншона дар рӯи экран мемонам. WhatsApp доранд. Кадоме ки мехоҳад дархост кунад, доставка ҳам доранд, доставка мекунанд. Шумо ҳами фақат номерда муроҷиат мекунед, доставка када ба хонатон мерасонанд. Иҷа ҳам лестнитса раҳ дора, ҳам лифт дора. Пештаракш меравен, боз ҳами Мастерок калон карда навистагиай, осон мефаҳмен, медароен харидорӣ мекунед. Духтаро инами пушти ҳами домда ҷойгирай. Ма сода када ида видеода нишон додум ки барои адрес дигар ташвиш намекашен. Агар гуфтум ки номероро мондам, хоҳиши дархост дошта бошед, номерода дархост кунед, шумода ҳатман мерасонад. дӯстони азиз, аз посудаҳои багема сар мекунем. Набоша нишон медиҳем. Нархош қатъи Мастерок бо хоҳиши шумо омадам. Набор 12 дора духтаро. Багема 12 предмет дора. 3204 сомон скидка шудай духтаро. И ҳаму оригиналошай туркишай. Ду наму дора. ҳози узбекӣ ҳам омадагиай. ма акум медонем ки тавсияҳои нағз метиҳем. ҷои нағза барои шумо навор мекунам ки як моҳ буд хоҳиш кардагӣ будед. Имрӯз ба хотири шумо омадам. ин хел набори посудо ҳастай. И 106 предмет дора. 17000 сомон. яку предметш бисёре ба качество сифат дора духтаро. ҳар як чиро бинен. ай ваюш маълумай. Необычне ба сабукай. Хали тоза фарфрай духтаро. Ана бо багемои дига хела нишонто метиҳам. Ам багема ай новинка пурсиден, ози багема бисёр одамо мондисте. Баян амуди дига ҳам аст, ози нишон метиҳам. Ин аму чам 3204 сомон. Инам бинен ча хушрӯй. И сафедчай, аҷоибот сафедчам. Ози бо багемои дига хела нишон тиҳам. Иш камтар духтаро молочнияю серича бо мезана. Да камера чихе омадиста боша. Бинед, ишам ҳамун нархай, ишам ҳамун нархай 3204, иш бо сиёҳуш. Ё ҳамаш 12 предмет доранд бо сафедаш. Баъд ини хали шишагиёш ҳастай, ёш арзонай 900 сомон. И багема 9 предмет дора. Инай халиш бо ҳастай, баъд инай намудуш ҳастай, хали камта узоруш дигарай. Иш 1000 сомонай. баъд ини халиш ҳастай 900 сомон. Духтаро иҷада вибр бисёрай. Агар биёен ай пеш ози аксия рафтистай, ай ҳами якуми март, ози навори якуми мартай кадестам шумода то 8 марта ба рӯзи модарон скидка кадестиям 20%. ҳамаи чи скидка ҳай. Инаи падноса бинен беҳад хушрӯй 414 сомон. Набор шуда дута дора. Беҳад хушрӯ. баъд духтаро иҷада ҳозима посудора нишон метиҳем. Инаи набор астай 6000 сомон, 6250 сомон. 105 предмет дора. 105 предмет як дастархон пур мешава. ҳамаи чиз ҳастай. то қангиракша дора, то таваққои калон, майда, ҳамаи размер, бакал, пиёла, ҳамаи чи дора.
духтаро дар бораи ширкати атомӣ чанд қадаре гап занем камай, барое ки ин ширкат ҷояхча дар бозори ҷаҳонӣ бо маҳсулотҳои босифат муаррифӣ кард. Кор дар ин ширкат ба дараҷаи осон аст, ки ягон заҳмати иловагиро талаб намекунад. дар 6 моҳ як бор харид мекунен. маҳсулоте ки шумо дар корай, ҳамун чизи даркориро духтаро мегирен, танҳо дар 2000 рубл 200 сомон. шумо структура месозен, аз ҳисоби структура маош мегирен. маошаш аз 100 000 рубл боло сар мешавад. аз кӯшиши ғайрати худтон вобастагӣ дорад. кӯшиш карден аз 100 000 зиёд мегирен ҳар моҳ. беҳад кори хубай, забондонӣ дар кор нестай, тариқи як телефон корро пеш мебарен. чӣ маҳсулоте ки дар инҷа ҳастай, ҳамаш маҳсулотҳои табиияй, ҳамаш фоиданокай. чизе ки харидорӣ мекунен, пушаймон намешавен. маълумоти пурраро аз ҳамин хоҳараке ки номерош дар рӯи экранай нависен, муфассалтар барои шумо мефаҳмона. чӣ секрети дора, аввал шуморо меомӯзона тарзи коркунира, ҳамроҳшон кор мекунен. иҷода бо ҳамия 100 чанд предметай, 36 предметай, ҳамаи чиз комплект мегирем барои як дастархон 5896 сомон. ина давомаш дар иҷаҳай. ина ду полка пуршидагиай. духтаро чӣ нархи дидестен? ина 1000 сомон. ина иш 900 сомон. бо ҷода 3200 сомона ҳастку. ё ҳамаш бо скидка доранд. биёен ай пеш харидорӣ кунен, 3200 сомон бо скидка мекунантон. иҷода ина намуча бинен, беҳад хушрӯ. ин 9000 сомонай, 72 предмет дора, и бо скидка мешава. иҷода бо як хиришозе ҳастай скидкаош навистагӣ. ина намуд сафедаш ҳастай. ина намуда бинен, аҷоибо духтаро. ҳами стилша бинен, мефаҳмен. дар ҳамин видео омадестай. ё предмете ки як арӯс ё мебара қатиш, ҳама як хона бори маъракау тӯйда накриват мешава, ҳам идам ягон дастархонда яхела мешава. хайнаи цветош бо ҳастай. вкуси одамо ҳар хела. дӯстони азиз, нахоҳиш кардем ки ҳами пасудаву чиз боша, ҳамаша чӣ мекунем, навор мекунам. бибинед 9000 сомон гуфтум ира. бози бо ҳаста иҷода вибр бисёрай. баъд духтаро ин намуд астай 3300 сомон. и як стили бо вапше дига хел. и 24 предмет дора духтаро. и бо як намуд оилаи хурдакагда нархаш 3300 сомон. ҳар хелай духтаро иҷа вибр калонай. и тарафта ҳастай. бо биёен скидка ҳастай. ман то грандиозни скидка нашуда омадам ки подписчикои ман ина грандиозни скидка қати дар ҳавои сардамо нигоҳ накарда, ба хотире ки иди модарон астай, гуфтум биёен шумо занҳои мо лоиқи тӯҳфа ҳастанд. биёен бе идам харидорӣ кунен. то 8 скидка давом дора. скидкае ки медонен тез намеша хали скидка духтаро. медонен ки ма ҷое ки скидкае миём. ина ин набора бинен. 70 предмет дора, 3230 сомон. и уже аксия шудагиай. ина ҳамаи чи ҳастай. тарелка чой дароза хали авальниай чанд намуда. ина бинен барои як дастархон пур меша бо современный стил. ҳамаи чиза куш хушрӯ. инай бо сафедош ҳам ҳастай духтаро. иҷада не хали сафедо ҳастай ё штучния чанд донае ки шумо мехоҳен бигирен. ина аксия қати 11 сомонӣ шудагиай. ина ё 11 сомонай як штукаш. бо ина ба хали дора чайни набор 50 сомон. ина миная наборош. ба чойнико дора сафедо. байни намудо ҳастай духтаро. ира бинен чӣ хушрӯай. ирам аҷоибот фасон стилеш. ина ё медонед чӣ хали тарелкаи духтаро. ё ини хали лавошон блеск дора. анам халиай. ина як дона пиёлаш 9 сомон ки ё фирминиян духтаро, тари димсор нестан. ина ҳама этикетош ва ёш ҳамаш ё фирминиёшай ки блескош намерава. качествои ҳами чӣ фарфрай. ина корвон дастай блеск надора, хали качествоаш вазбинтарай ва ё димсортан. ин ҳама намуд дора тарелкаоша. бинед чанд вид барои салат, майда, калон, любой размер форатон ҳастай. инами я намучай бинед чӣ хушрӯяй салатницаҳай. и 41 сомонай. 48 сом будай, 41 сом шудай. штучни мегирен чандтае ки дар кор боша. баъд ин хали сафедои блёскати буромадагия. ин намуди ки ина блескошон калони ба духтаро хали ярк хушрӯ.
И 44 сомон ҳами калонаш салатницаш бо ҳастай ина пиёлаш ҳастай. Баъд ина аввални 64 сомон. Ина тарелкаша бинед. И 64 сомон. И салатница меша, ида меша. Чӣ бигирен? Асарти бикунен. И 64 сомон. Ё скидка қати шудай. Аксия қати ина 22 сомон шудаги тарелкаошон. Тарелкаи бо 23 сомона ҳастай. Баъд ини қангирако ҳастай, мевагирако. Иш 212 сомон. Ина намудози мода шудаги. Навинкора фақат нишон додестам. И 300 сомон мевагирак. Баъд ина 280 сомон. Се этажаи необычный. Ҳай иҷа абзорш духтаро тамоми чиз дора. Чизе дар корай миёбен. Но сангдоро беҳад хушрӯй. И сангдоро стилиш ай мода намера аҷоибот хушрӯй 500 сомон як мевагиракаш фруктовницаш. Баъд аз теҷада 150 сомонашам дора 375 сомонашам астай. Вибр бисёра вибр калонай бинед чанд намуча ҳастай. На иш бинед 312 сом. Ина духтаро бо новинка гуфтен, ина новинкаи вай набори посудаи қангирака ҳамаи чизиш комплекташ 2975 сомон. Ира бинед чӣ хушрӯй. Шишаи духтаро вазбиниша бинед. Шишаи хуш тоза пластмас ҳар чиз нестай. И турецкий стилаи худаш Туркияи духтаро посудоиҷа. Баъд қангиракша бинед чӣ хушрӯй. Мевагирак, қангирак. И чанд намудаш буда. Иш 4000 сомона. Ира бовар кунед ман нав дидам. Иш новинка ҳай. Ина ира блески шишаша бинед чиқад тозаи хушрӯй. Хрустали шишаш тоза 4000 сомонай 18 предмет доштай. Аҷоибот идда дастархонда новинка чизо. Ина ин намудаш ҳастай 3500 сомон. Ишам ҳамаи чизиш ҳастай комплекти ки рӯи дастархон. Баъд ина ин намудаш ҳастай. Ина тахтаро ина просто расветкоша нишон медим. Иша бинед чӣ хушрӯй. Тилоранг аҷоибот. Ҷам 3820 сомонай бо скидка доранд. Ман скидкаш қати шуморо мегӯям. Нош багемои сиё. Баъд анаи посудаҳо, тахтаро, хушрӯ. Ё амо иш 56 предметай. Ина иш предметиш бисёри бадай. Айни ҳол ҳамаи ҳами посудаода то 20% скидка рафтестай. Муроҷиат кунед номеро дар рӯи экранда харидорӣ кунед. Шон беҳад хушрӯй. Айна ман ҳамаша абзор кардам ки бо нагӯен ки посудаоша бо ай сар нишонти айна посуда мепурсен духтаро посудаи новинка ина мие. Оз ман ҳамаша абзор мекунам духтаро то охири навора ҳамроҳи ма бошен. Ҳамаи чизе ки дора абзора иҷа ҳози магазини нава иҷа. Баъд скидкаҳош беҳад хубай. Ина хали чизое ки дар кор боша барои кухня. Ина равған гирак. Ини спецница гирак. Духтаро мурчу зира. Ина чанд намуча доран. Ҳамаш скидка шудаги. Ина ми намуча бинед 108 сомай аҷоиб хушрӯ. Вай нержавика ҳичи намеша. Вай хеле баночкои ҳархела доран. Специ мегири вайда. Баъд инаи ида руған мегирем. Не хали шишачо да ма дорум ку духтаро ай ҳами шишача. Баъд анай хали баночко специя мегирен ягон чи кришкаш маҳкамак меша 28 сомон. Ма ин ҳархора да дига ҷо медонам ку чанд чӣ хеле қиматиша. Ма ҳозир амира дидам гуфтам 36 сомон. Ма ира 70 сомон дидам ба наздики худо медонем кадом магазин буд. Ина чизи ҳамаи ми кухняда барои занҳо. Баъд ини халиё доранд. Баъд ана ира пурсидаги буден ина дидам 117 сомон аксия шудаги инаи аҷоибот хушрӯ духтаро. И барои рӯи дастархонда меша писта бигирен. Меша хали конфети монеша. Донагида аҷоиб хушрӯ размериш средняй. Наҳа и мода шудагиай ҳози мегирен 117 сомон. Лекин чизе ки необычный. Ҳоз последний мода ами багема ами комплект мерава. Баъд ини халияй ида меша пирожни бигирен ягон чи гирен 262 сом. Баъд ина 220 сомон. Новинка духтаро ина 195 сом. Ина чи беҳад хушрӯ. И ранги медонед чие?
крышка қатия маҳкамак аҷоиб ранг лестница истодаги на 193 сомон ина необычниш. баъд нехе майдатаро аста крышка қатия 286 сом хали заминда 4-та ҷо дора 4 чиза гирифта метонен. баъд ина намудо беҳад вибр бисёре биёен худон харидорӣ кунен дахтаро ба тамошо мекунен аҷоиб хушрӯй. вақте ай пеш бубинӣ бо дигара да видео дигара ай пеш дигара не ки ҳамаи чиза меёвен мегирен барои хона чизои дар корем наира бинен хурем султан королевский 54 сомон 36 сомон скидка шуда на сахарница буда иша бинен аҷоиб буд 622 сом скидка шуда. ина духтаро сковородка гуфтен ина ҳолиам ҳастай ҳамун скидка қатӣ ина ҳамун омез касе нависта буд ки ман наёфтам ина кадометон спед кунем биёен чанд наму дора аина мучам ҳастай 26 сантиметра бо ина сковородкаи кукмара ҳастай ина калоно барои жаровница айми фирмаи омеса ёро штучни мефурӯшанд. баъд иҷана наборои омес ма шумода нархуша гап задам аксия қати 2120 сом и омесай баъд и медони фирмаи чишай брионишай ҳама зурай дахтаро ҳама иҷода дини мазурай бо брехтон бубинен кадои магазинора дидагия мефаҳма нархша брион бо ай ҳами фирмаи эверен астку ай ура бо болотаршай. баъд ина бинем бо брионачка 1750 сомон и материалаш аҷоиб и медонен чанд предмет дора иҷада 9 предмет дора кришкошам дарунашда ҳисоб мешава ҳамаи набори каструл ами дег кришкаш ҳисоб мешава мисол ина чандта чиз дора 5та чиз дора бо кришкаша ҳисоб мекунед 4та дига кришка дора 2120 сом иш 1750 сиёҳшам ҳамин нарх ба 2100 сом ай ҳами брион аксия даштаги ози хушрӯ ира бинен бо хе полоска дора ба қувватай маълумай и качествениёшай. баъд ина намудош бо ҳастай сери цветаш ози бежвиша нишон додам ирам ҳамун 200 аксия шудаги кадоме ки мефураш фирмаи омез биёин харидорӣ кунен ина фирмаи ҳамун омез 2000 сомонаш ина 2000 сомона бо ина якта каструли калонша бохоин тоқа бигирен 520 сомон ай ҳами брион. баъд ина бо ҳастай бо ини халиёш штучни каструло 476 сомон ира скидкаша намондиян ё скидка дора 20% скидка дора. баъд ина намудош ҳастай духтаро комплект қатишон и фирмаи медонен чия тифал бо вообще пешина буд ку фирмаи зур тифал 1700 сомон беҳад хушрӯ инаи фирмарам беҳад хушрӯ духтаро 1500 сомон ба қувватай чизе ки ма бугум гарантияш қатия 1500 сомон набор дора 4та чиз дора бо ина кафлези кафгир ҳамаи чизош катишай. баъд ина омез худаш духтаро ина 930 сомон кадоми мия успед кунен биёин харидорӣ кунен омез худаш 930 сом. баъд ини стилиш буромадаги 1368 сом иш бо бисёртар предмет дора. баъд ина розови инамудо стило ҳастай. баъд ана сери 1402 сомон 1275 сомон аксия шудаги духтаро инама ҳами аксияра гуфтам барои шумо аксия қати биёин бигирен як бор мехарен скидка бо пули ки қимат мегирен чанд чиз дига бо ҳамҷа харидорӣ мекунен барои кухня мебарен и цвета бинен чӣ необычнияй фасони бад 2400 сомон. баъд ина ин набораш 850 сомон и 1000 сом буда 850 сом шуда аҷоиб хушрӯ и чоркунҷа ҳамаи чизиш чоркунҷа розвиш ҳастай 2000 сомон духтаро бинен чӣ хушрӯй розвиш хали чӣ дора бо бинен як тага дора чихи ман мера наз мебинам чизи дар корияй хай ина миёяй сковородкои отдельни дора 350 сомон бовар кунен ман ай корон очамда гирифтам нишонтон додум ку 300 сомон 350 сомон будам урам 350 гирифтам ай корон очамда духтаро
дар таги хокчан кришкош хрошдагем як дона дошт нест да кормон вуҷуд надорад хали омеса ами ҷои пасудода набор фақат мефурӯшанд дар болошае ки нархша бирем бинен баъд хулосатона мебурорем ки ҳамалайф беҳуда рекомендоват намекардай. Ман ба хотири шумо ба худо омадам амиҷа ки бисёри бад чӣ кардем хоҳиш кардем. Ина 863 сомон Туркия аҷоибот качизашам ха ваз бини оригинала ира авқот амепази ҳичи намешава. Ин наборай духтаро 800 сомон шастай бо 900 сомон шастай. Ина скидка қати 301 сомон шудай бо. Ина бо ҳамаи чиз бо мантиварка гуфтен духтаро. Ина мантиваркаш и фирмои Туркия 870 сомон. Ина бинед чхелай 870 сомон иш 740 сом размер фарқ дора. Иш 17 иш 30 иш 28 размераш 28 600 сом иш 740 сом. И димгиш калонтарай сиш баъд ин наборастай дег сета дег калон дора 1650 ани мантиваркош 730 сомон. На нержавикои ба қуввати ғамсо каструл иш роли каструла бозӣ мекуна. баъд вай ҳастай духтаро ба ини хел мантиваркаи 858 сомона и ҳама фирмини. хулоса духтаро биёен айни аксияда ранги ма чизе ки аксия мегирем шумо харидорӣ кунед. як дег мебарен 10 сол хизматто мекуна. деги качествени ҳам уюти хонаро хушрӯ мегирад чизи нағз чизи хушрӯ. баъд корча доранд ини хали чизо доранд. ма гирифтам нархи ҳаму корвонай духтаро. номеро дар рӯи экран муроҷиат кунед. доставка доранд хоҳен рафта харидорӣ кунед. нон монако ҳастай 80 сомон бо арзоншам ҳастай калонаш бо ҳастай 69 сомона бо плюс скидка дора. духтаро ина мантиваркаи бриони фирмаи зорош 1600 сомон. ина каструлаш гур поёнгиш ранги хали каструле ки ягонча адяйни шур бо ягонча пазент меша истифода бурда. ранги ҳамун дегои омеса болош мантупазак сета лист дора 1600 сом. баъд ина инаму дошт 924 сом бо нишон дода будам. хай дего ҳамо духтаро ина каструлои омесам дорам 1292 сомон. баъд инаи пасудо ҳози мода шудагиянд духтаро. ина золотисти бо ини хали необычный узорак дорада хали лавои пасуда чанд намуда инаи стили вайшам аста ё салатница ягон хе пирожни бигири дастархонда беяд хушрӯай 100 сомон буда ира як донаш иш 80 сомон аксия қати бо иёш 100 сомони иёш салатница ҳай. баъд иҷа чанд намуд мешавад духтаро. инаи хали ҳастай бо калонтараш ранги паднос чабори необычный бо ҳастай иҷада инаи намудош иёш 120 сом калонош иёш калони хушрӯй бо иҷа ҳастай хали 200 сомон. ида мешава ки чӣ бигирен духтаро. мағзи чазай қандай барои дастархон. баъд инаи калоно ҳастай листай бинед чӣ калона 180 сомон як штукаш. баъд хайна ёра нишонтон додам куд аз ами мондагӣ буд инҷа дар витрина ҳай хали буфоратон 177 сомон калонаш ина калонаш 390 сом иш 202 сом 200 сомон. анаи сетагаш вай чортага бу 200 сом сетагаш 177 сомон. вибор беҳад калонай чизо бисёрай духтаро. и тарафтам дего ҳастай ина чойнико 425 сом чойник бо ҳастай 390 сомаш бо ҳастай 366 сомаи фирмаи брион ина айнам набор. баъд ини хали ҳастай 149 сомон ё фирмои чиян духтаро викалина ё нержавика. баъд инаи ҳастай 455 сомон ёра мемонен меҷӯшада чой дар дарунаш. ина хали чойнико ҳастай 212 сом скидка қати шудай. инаи намудаи духтаро дутагаш 208 сом
боз скидка шудаи беҳад одам бисёр. Уже амирӯз фаҳмидиам ки скидка ҳай одам бисёр. Барам кам бо пас гап задистам. Ин набор сета дорад. Ё меша ки сахарница гиред, меша ки яхай чӣ бигирен, спецница ягон чизои мурч зира 93 сомон. нержавика ҳай бо ҳастани хеле 95 сом. иш камтар дигар хеле стоит таш. Ана иша нишон дода будам хай сета. Баъди ҷастай маска гиракои нержавика 45 сом. Ина ё 156 сом торница. Баъд инаи хеле ҳастай дахтаро ина. Ям фасонак, ҳам декоративни, ҳам чизи необычни. 187 сомон. Ини хеле ваё ҳастай. Спецница гирак 484 сомон. И узори навай новинка ҳай. Ина ишам 572 сомон. Ина ирам новинкаи дахтаро. Хай ёра нишон дода будам. Хеле падносо. Ина ё хай инаи сета дора 156 сом. инҷа отдели пилисосоай кадоме ки мишок кофтеста буд дахтаро я подписчик мишок нависта буд мара. Ин агар видеои мара тамошо кардеста бошӣ мишок дар ҳамиҷа будай. Маам нав дидам ки мишока мефурӯхтиянд 13 сомон. Аксия қатъи иш 14 сомон. иш камтар дига хелтарай. Барои ду намуд пилисос мешавад дахтаро ва иш калонтарай, иш маҳайдатарай. 13 сомон 14 сомон мишок. Ина биёи харидорӣ кунен. Як подписчик мишок мепурсид ай киҷо гирем. Ина ёфтам. Пилисос ҳастай 1100 сом Евролюкс. Ина намуд ҳастай пилисоси LG 254 сомон 2254 сомон са скидкой. баъди хеле пилисосо ҳастай. Ина намуд 1172 сомон Бергамо. Фирма Бергаморам нағзай. баъд пилисосое ки боз зуртаранд. Ина 1058 сом ирам Бергамоай. баъд инаи фирмаи Евролюкс ҳам зура 1100 сомон дахтаро са скидкой 1100 сомон. хеле арзон шуда. Ина Samsung. баъд дегои кукмара дахтаро беҳад ами кукмараро рекламаоша мебинам. аҷибо деги бақувватай. дег ҳичи намеша намехӯрушада качествоаш бақувватай дего 412 сомон. ани майдатари ки оз нишон додам и 312 сомон ҳастай бо ини намучай хеле паҳмтаракай ёш ранги чоркунҷаҳай и паҳмтаракай и 344 сомон скидка шудай. баъд сковородкош ҳастай. бинем ҷа отдел холӣ шудага бисёр чиза харидистиян. майдача дегчоша ми кукмарам бақувватай дахтаро кадоме ки медона мефаҳма истифода бурдага 247 сомон. кришкои холӣ мефурӯшанд отделни барои дего. ҳай дего вибруш бисёр ай дахтаро тамоми намуди дег ҳастай. дегои калонам ҳастай. дегои наи 287 сом. ин хеле дегои кукмараи дига хел вибр бисёр тифал ҳастай дахтаро. тифалорам скидка шудай 229 сом бо ҳале. ана фирмаи ҳале беҳад зурай. ма тифалшам дорум ҳолиам ҳастай кор мекунад бақувватай чанд сол шуд. инами фирмош набинед ҳамаш қариб ҳалеай барои ки чизи як кас барад чизи нағз мебарада. ҳале нархош ина аксия қатъи наи намудуш 344 и зиланд буда. айни намудуш 250 сомон. хай чизош беҳтаринай дахтаро 320 сомон аксия қатъи и 2 литрай. хай бад инаи намуду ҳастай бо ҳамира дига хай 340 сомон дарозтаракаш сутка ҳастай. я бора ҳама чи якнам ки шумо чизе мехостае ки тона биёвен 160 сом. инаи корзинкаҳо 26 сомон. инаи круглиш чоркунҷаш 22 сомон. инҷа отдели пластмассове дахтаро ҳама чизо миска дора. инаи 12 сомон. ини хеле ранг кружка бория миска барои ягон крем преми торта мезанен чизи необычни 12 сом.
бисёра иҷада чанд намудош астай. чизои интересне мефоратон ина ма ҳамаша кардам. Чанд намуча доранд. Ина и намудош астай бо. Дахтаро ина и намуд вай набори бакало арзон шудай 169 сом 6 донаш. Бо ина стилиш. Ина стилша бинен. Ишам арзон шудаги 195 сомон. Ина дахтаро абагриватило ҳози ҳаво хунуки бачдай 50% скидка кадаги аксия рафтистай. Инами абагриватил инами намудош 365 сомон аксия қати. Нархуша мегумтон биёин харидорӣ кунед. Чанд намудош мондаги. Ина намудош 589 сом. Ина аксия қати 589 сом. Радиатори Никура 15 та чӣ дора нами калон шай. Ҳама калонаш ба қувватай ҳамё. Дахтаро ина намудош 566 сом. Ина намуд. Ё ҳама скидка шудаги 50%.